салом арз мекунем ба кулли мухлисони футболи тоҷик. даври охирини чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якумро шаҳр медиҳем. инак мавсими имсолаи чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лига якум хотима ёфт ва бемуҳобо ба иқрори таҷрибадорону донандаҳои футболи тоҷик ин мавсим ғайриоддӣ ва хеле ҷаззоб сурат гирифт. сабабҳои дар сатҳи олӣ баргузор шудани чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум хеле зиёд аст. аввал ин ки мураббиҳои касбӣ таҷрибадор ва номдори кишвар имсол дар симати сармураббигии дастаҳои лига якум буданд. аз ҷумла Ҳикматулло Фузайлов, Қаноат Латифов, Раҳматулло Фузайлов, Аҳлиддин Турдиев ва дигару дигарҳоро метавон ном бурд. дуюм ин ки футболбозони таҷрибадор ва касбӣ низ дар ин лига хеле зиёд бозӣ мекарданд. ба ин мисол оварда метавонем кулли бозигарони Регар Тадаст, бозигарони дастаи Динамо ва чанд бозигари дигар аз дастаҳои мухталифи лига. масалан имсол бозигари дастаи Пахтакор Далер Шарифов таҳаввулоти аҷиберо дар рӯйхати нишонзанҳо ворид сохт. дастаи Пахтакор худ дар ҷадвали асосӣ ҳамсояи дастаҳои аутсайдер аст ва мавсимро дар мавқеи нуҳуми ҷадвал хотима бахшиданд. вале бозигари ин даста Далер Шарифов аз миёнаи мавсим лидерии ин рӯйхатро бар зимма гирифт ва агар 10 голи дар бозии охирон задаи бозигари дастаи Динамо Абдуфаттоҳ Худоидодзода намебуд, пас имсол расман Далер Шарифовро беҳтарин нишонзани мавсими имсолаи лига якум эътироф мекардем. кашфиёти дигари бозиҳои имсола ин аст ки бозигари дастаи Динамо Абдуфаттоҳ Худоидодзода тамоман аз худ истеъдоди ғайриоддӣ нишон дод ва дар охир дар як бозӣ тавонист шумораи голҳояшро аз на танҳо Далер, балки аз кулли бозигарони лига якум зиёд намояд. ӯ дар бозии охир ба дарвозаи дастаи Исфара 10 гол зад. ба кашфиётҳои имсола ворид шуда метавонад Бахтиёр Зарипов аз дастаи Равшани Зафаробод. ӯ низ бо 18 гол дар чоргонаи аввали рӯйхати нишонзанҳои чемпионат аст. чизи муҳими дигаре ки моро мебояд дар мавридаш ҳарф занем ин ҷаззобияти рақобатҳо ва боқӣ мондани интригаи бозиҳо то даври охирин аст. ғайри Регар инҷо муддаиҳо барои роҳ ёфтан ба бозиҳои мавсими ояндаи лигаи олии кишвар зиёд буданд. Равшани Зафаробод, Ҳосилоти Фархор ва Ҳулбуки Восе аз зумраи дастаҳое буданд ки то охирин нафас барои мавқеъ гирифтан дар ҷои дуюми ҷадвал муборизаҳои беамон бурданд. ниҳояти кор ин шуд ки дар охирин давр ин мубориза танҳо миёни Равшани Зафарободу Ҳосилоти Фархор зинда монд ва Ҳулбук бо мусовиву бохтҳои охир аз ин бозӣ берун шуд ва охирин даври рақобатҳо Ҳосилоту Равшани Зафарободро ба ҳам овард. натиҷаи бозиро баъдтар бароятон мегӯем ва ҳоло месазад аз фаъолияти сармураббии дастаи Равшани Зафаробод Раҳматулло Фузайлов ҳарф зада бошем. дар охир исбот шуд ки касбияти ин сармураббӣ барои дастаҳо чӣ нақше бозӣ кард. гумонам то ин ҳад пурқувват шудани дастаи Ҳосилоту то охир барои лигаи олӣ мубориза бурдан натиҷаи меҳнатҳои Фузайлов буд ки дар миёнаи мавсим аз дастаи Ҳосилот ба Равшани Зафаробод рафт ва Равшане ки доим дар хонаи чорум буд ҳаминак мавсимро дар мавқеи дуюм хотима бахшид. хулас соли пур аз муборизаву навгониҳову кашфиётҳои аҷибе дар олами футбол буд. охирин даврро шаҳр медиҳем, бо мо бошед. марказитарин рақобатҳои даври охир ин дидори дастаҳои Ҳосилоти Фархору Равшани Зафаробод буд. Ҳосилоти Фархор бо 49 хол дар мавқеи дуюми ҷадвал ва Равшани Зафаробод бо 48 хол дар мавқеи сеюм буд. тақдирро бубинед ки дар охирин даври рақобатҳо дастаҳои мазкур андари майдон шуданд ва ҳар касе дар ин бозӣ ғалаба мекард пас ӯ ҳуқуқ дошт ки соли оянда бо дастаҳои лигаи олӣ мубориза барад. барои Ҳосилот ҳатто натиҷаи мусовӣ басанда буд, вале барои Равшани Зафаробод ғалаба мисли обу ҳаво лозим буд. барои дастаҳои дигар рақобатҳо ҳеҷ арзише надошт ва онҳоро мебоист аз рӯи ҷадвал бозиҳои худро дар даври охир баргузор намоянд. масалан Пахтакори ноҳияи Ҷаббор Расулов бохти техникиро аз тай намудани роҳи дароз авлотар донистанд ва рафтан аз шимол ба ҷануби кишварро нолозим шумориданд. дастаи Пахтакор ба дидори дастаи Панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ наомад ва ин боис гашт дастаи Панҷшер 3 хол ба даст биёрад. дар ин баробар бозии мавқуфшудаи дастаҳои Панҷшер ва Исфара низ баргузор нашуд. Исфара ба дидори Панҷшер нарафт ва Панҷшер бо 3 холи дигарро моли худ кард.
6 хол аз обу ҳаво омад. хулас дастаҳои равшан ва ҳосилот ягона умеде барои баромадан ба лигаи олии кишвар баҳри дастаҳои мазкур буд. бозӣ дар майдони марказии ноҳияи Зафаробод баргузор шуд ва шумораи мухлисони даста ҳадду ҳисоб надошт, чун дастаи Зафарободӣ дар фаъолияти худ аввалин бор шонси ба лигаи олӣ баромаданро пайдо карда буд. ҳосилот бошад лигаи олиро ёд кардааст, аз ин рӯ хостори ҳадди ақал мусовӣ буд. бозӣ то ҳадде бо шӯру шавқ баргузор шуд ки дар сӯҷаи ҳамкоронамон мебинем. давоми чанд соли охир аст ки чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи олӣ дар сатҳи зарурӣ ҷараён мегирад ва дар охири мавсим дастаҳои пешсаф талош мекунанд то роҳхат ба лигаи олиро ба даст биёранд. дар ин мавсим шумораи довталабон барои дарёфти ду роҳхат ба лигаи олӣ бештар буд. аниқтар аз 4 тими футбол талош карданд то ба лигаи олии футболи мамлакат роҳхат пайдо намоянд. тақдири роҳхати охирин дар даври 22-юми чемпионати Тоҷикистон ҳаллу фасл мегашт ки барои он дастаи футболи равшани Зафаробод ва ҳосилоти ноҳияи Фархор мубориза бурданд. дидори тақдирсоз дар ноҳияи Зафаробод баргузор шуд. барои ҳар ду даста вохӯрии мазкур яке аз рақобатҳои тақдирсоз ва муҳим маҳсуб мешуд. ҳатто барои ҳайати бозингарону ситоди мураббиён масъулияти калон вогузор карда шуда буд ки бояд дастаҳо ба лигаи олӣ роҳ меёфтанд. аммо ҳолат ҳамин гуна буд ки аз миёни ин ду дастаи серталош яке ба чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ мебаромаду дигаре бошад дар лигаи якум боқӣ мемонд. сармураббиёни ҳар ду даста қабл аз оғози вохӯрӣ назару андешаҳои худро доир ба муҳимият ва мавсиме ки пушти сар карданд чунин баён намуданд. Заключительная игра, прежде всего, чемпионата первой лиги, она очень важная. Встречаются две команды, которые решают задачу выхода в высшую лигу. Так сложилось, так получилось. Наверное, оно и к лучшему. Всем интересно, особенно любителям футбола, болельщикам. Нас устраивает только победа. Мы готовились. В принципе, подготовительный период прошел в норме, проблем никаких нету. Готовы играть, это футбол. И будем стараться выполнить свою задачу, а там уже посмотрим, на чьей стороне будет удача. фақат ғалаба. Фақат барои ғалаба мо ба ин шаҳр омадем. бояд гуфт ки ҳосилоти Фархор низ яке аз сермухлистарин даста дар футболи мамлакат маҳсуб мешуд. замони ин тими футбол дар лигаи олии мамлакат ҷилои ҳунар мекарду мухлисони зиёдро аз гӯшаву канори мамлакат ба варзишгоҳҳо ҷалб месохт. назар ба ҳосилот равшани Зафаробод дастаи навтаъсис аст. новбаста аз он ин тими футболи ноҳияи Зафаробод низ мухлисони зиёд дораду албатта яке аз бартариҳои асосии равшани Зафаробод дар муқобили ҳосилот ин бозӣ кардан дар майдони худ ва дар ҳузури мухлисони бешумораш буд ки воқеан ҳам ин натиҷаи дилхоҳ ба бор овард. اول خوبتر بازی کرده بودیم خبرتون باشد. باز این دورم خدا خواهد ما امید غلبه داریم. البته دستگیری میکنیم، دست ما برای غلبه کردنش باوری داریم. با امید اومدیم که ما در این دسته حصولات که باید با غلبه کنیم. باز خلوی هر دوشم قریب یک رفته استند. به یک خل دسته زفرآباد پستره نیکی در اون نگاه ما در کار که یا درنگ کنیم یا اینکه غلبه کنیم. бозӣ низ чун ҳамеша аз оғоз ҷолибу диданӣ шурӯъ гашт. албатта ки футболбозони дастаи равшани Зафаробод дар ҳузури мухлисони худ як каме рӯҳбаландона бозиро шурӯъ карданд. дақиқаҳои аввали бозиро метавон дақиқаҳои санҷишӣ ҳам номид, зеро сармураббиёни ҳар ду даста аз лиҳози тактикӣ ҷобаҷогузории бозингарони худ зиёд кор карда буданд ва ҳамин буд ки дақиқаҳои аввали санҷишӣ ҳам бидуни задани гол ба анҷом расид. нахустин шуда дар ин вохӯрӣ дастаи равшани Зафаробод ба задани гол мушарраф шуд. дар дақиқаи 46-уми нерӯсанҷӣ умед одинаев тавонист ки соҳибони майдонро ба пеш барораду бо голи задаи худ мухлисони дастаашро шоду хандон бисозад.
аммо ин хушҳолии соҳибони майдон дер давом накард, зеро ҳосилоти пуртаҷриба тавонист дар дақиқаи 62-юми нерӯсанҷӣ голи ҷавобиро бизанад. муаллифи зарбаи ҳадафрас аз ҳайати дастаи ҳосилот муҳсин мадуллоев гашт ва ҳамин тавр ҳисоб 1-1 гардид. дар дақиқаи 76-уми бозӣ бахтовар зокиров тавонист бори дуюм дар ин вохӯрӣ равшани зафарободро ба пеш барорад. зарбаи ҳадафмандонаи ин бозингар тавонист дастаи равшани зафарободро барои бори аввал дар таърихи худ ба лигаи олӣ барорад. ҳамакнун дар мавсими оянда сафи дастаҳои сермухлис дар лигаи олӣ боз яки дигар афзуд ки ин дастаи равшани зафаробод мебошад. ҳаминак бо бозии дастаҳои футболи равшани зафаробод ва ҳосилоти фархор мавсими навбатии чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи якум низ ба анҷом расид ва дар ниҳоят ду даста Регарта Дази шаҳри Турсунзода ва равшани ноҳияи зафарободи вилояти Суғд ба лигаи олӣ баромаданд. баъд аз анҷоми бозии мазкур сармураббиёни дастаҳо назару андешаҳои худро доир ба вохӯрии баргузоршуда чунин баён намуданд. Спасибо большое за поздравления. Прежде всего, конечно, очень такая важная игра была. Давлел сильно очень результат. Из-за этого было волнение. В принципе, по игре полностью преимущество было на нашей стороне. Из-за того, что результат давлел, отсюда было волнение, и в концовке не получалось у нас. А так, хочу еще раз поздравить команду Равшан Зафаробод и себя, и спасибо ребятам, спасибо всему руководству, и кто окружает этот клуб, спасибо болельщикам за поддержку, за такой исторический момент, то, что Равшан Зафаробод первый раз в своей истории выходит в высшую лигу. бозии дигаре ки дар мавридаш бояд ҳарф занем ин дидори дастаҳои Динамои шаҳри Душанбе ва Исфараи шаҳри Исфара буд. бале ин бозӣ ба ҳеҷ ваҷ ҳеҷ вазъиятеро на дар ҷадвал на дар ҷои дигар иваз намекард. вале ин ҷо як коре шуд ки бояд дар мавридаш ҳарф занем. болотар ҳам гуфта будем, бозигари дастаи Динамо Абдуфаттоҳ Худоидодзода пеш аз даври охирин бо 14 гол дар мавқеи панҷуми рӯйхати нишонзанҳо буд. бозии охирин сабаб шуд ки ин бозингар мавқеи сеюму чорум не, яку якбора лидерии рӯйхатро бар зимма бигирад. Абдуфаттоҳ Худоидодзода ба дарвозаи дастаи Исфара 10 гол зад ва шумораи голҳояшро ба 24 расониду садри аввали рӯйхатро бар зимма гирифт. ин дар ҳолест ки дастаи Исфара ҳанӯз чанд давр пеш аз лигаи якум канор рафтанаш дақиқ шуда буд ва Динамо ҳам бо бохт ва ё бурд мавқеи панҷумро ба касе намедоду поён ҳам намерафт. аз ин рӯ дар ин бозӣ футболбозон танҳо ба хотири омори беҳтари даставӣ ва инфиродӣ кӯшиш карданд. кӯшишу заҳмати Абдуфаттоҳ Худоидодзода натиҷа доду ҳаминак исми ӯро дар садри рӯйхати нишонзанҳо бо 24 гол навишта карданд. як Абдуфаттоҳ ки 10 гол зада бошад, пас ҳисоби бозии дастаҳои Динамо ва Исфара чанд бар чанд шуд? тамошо кунед, аҷиб аст. дар бозии даври 22-юми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи якум дастаи Динамои шаҳри Душанбе дар хонааш тими Исфараро бо ҳисоби калони 14-1 шикаст дод. Абдулфаттоҳ Худоидодзода ҳамлагари дастаи Динамо дар бозии мазкур муаллифи 10 гол гардид ки ин рекорди чемпионати Тоҷикистон мебошад. Абдулфаттоҳ Худоидодзода 6 голашро дар қисми аввал ва боқимондаашро бошад дар қисми дуюм ба ҳадаф расонид. ёдовар мешавем ки муаллифи 10 голро бо истилоҳи футболӣ декатрик мегӯянд. чанд давр хаб бозигари дастаи Пахтакор Далер Шарифов ба дарвозаи дастаи Ваҳдат 6 гол ба ҳадаф расонида муаллифи гексатрик гашта буд. ёдовар мешавем ки дастаи Динамо дар мавсими ин сола бо гирифтани 40 имтиёз мақоми панҷумро ишғол намуд, вале миёни дастаҳои лига аз ҳама зиёд гол ба ҳадаф расонидааст. дастаи Регарта Даст дар кулли мавсим 70 гол ба самар расонида ва футболбозони Динамо бошанд 71 гол. сармураббии дастаи Динамо Аҳлиддин Турдиев аз ҳунарнамоии дастааш дар мавсими сипаришуда хулосабардорӣ намуд. خیلی که شما میدونید ما امسال در لیگ یکم برآمد کردیم. برای بچه‌ها یک سنجش بود، یک برای خود فهمیدن که در لیگ یکم چه بازی کردن در کار است، مهنت زیاد در کار است. برای بچه‌ها کمتر در آخر بعد فهمیدن که چه بازی کردن در کار است. бозиҳои дигари даври охирин ба истиснои бозии дастаҳои Панчеру Пахтакор аз даври асосӣ ва бозии дастаҳои Панчеру Исфара аз бозии мавқуфшудаи даврҳои қаблӣ ҳамагӣ баргузор гардиданд.
барчи ҳисор ба шаҳри ваҳдат рафт ва он ҷо дастаи ваҳдатро бо ҳисоби бузурги 5-0 торумор кард. Регар Тада саройкамари 5-ро меҳмондорӣ кард, вале дар натиҷаи бозӣ раҳме аз ҷониби футболбозони Регар дида нашуд. онҳо ба дарвозаи саройкамар 7 голи дуҷавоба заданд. ҳангомаи дигари даври мазкур ин аз хоби гарон бедор шудани бачаҳои моҳир ва яку якбора пеши дастаи сустарини ҷадвал оҷиз мондани ҳулбук буд. моҳири ёвон ба таври ҳангомавӣ яке аз дастаҳои беҳтарини чемпионат ҳулбуки восеро бо ҳисоби 4-2 шикаст дод. ҷадвали асосии чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум баъди хотимаи даври охирину анҷоми мавсими имсола ба таври зайл аст. Регар Тадас бо 58 хол лидерии ҷадвалро аз оғоз то ба анҷом бар зиммаи худ гирифт ва ҳамин гуна ба мавсими ояндаи Лигаи олии кишвар раҳсипор шуд. Равшани Зафаробод бо шикасти ҳосилот шумораи холҳояшро ба 51 расонид ва барои аввалин бор ба Лигаи олии кишвар роҳ ёфт. ҳосилоти Фархор бо 49 хол ҳамчун дастаи сеюми лига дар ҳамин чемпионат боқӣ монд. ҳулбуки Восей низ ҳамчун яке аз беҳтарин дастаҳои Лигаи Якум бо 44 хол дар мавқеи чорум боқӣ монд ва мавсими оянда яке аз беҳтарин дастаҳои ин лига хоҳад буд. Динамои Душанбе бо ҷурми иштибоҳҳои аввали мавсим дар ҷои панҷум аст ва агар онҳо дар аввал он хеле бозӣ мекарданд ки дар охирҳои мавсим карданд, пас онро яке аз муддаиҳои асосии чемпионати имсола унвон медодем. ҳоло ин даста чӣ гунае гуфтем бо 40 хол дар мавқеи панҷум аст. барчаи ҳисор анқариб бозигаронаш ба пуррагӣ мактаби махсуси футболӣ Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистонро хатм карданд. ин буд ки нарасидани таҷриба бозии дастаро дар аввалҳо андаке мекоҳонд, вале онҳо арзанда чемпионатро хотима бахшиданд. бо 25 хол дар мавқеи шашуманд ва ба андешаи ман онҳо мавсими оянда ҳарифи ҷиддие барои кулли дастаҳои лига хоҳанд буд. Панҷшер 24 хол, Саройкамар 23 хол, Пахтакор 19 хол ва Ваҳдат бошад бо 15 хол мавсимро ҷамъбаст намуданд. Исфара ва Моҳиро шуморидани хол ҳеҷ мададе нахоҳад кард. онҳо дар мавқеъҳои аз ҳама поёни ҷадвал бо Лигаи Якум хайрбод гуфтанд. Исфара шармандавор бо ҳисоби 14-1 дар охирин бозӣ шикаст хӯрд ва Моҳир мардонавор ҳулбугро шикаст доду баъд ба Лигаи дуюм рафт. рӯйхати нишонзанҳо тағйироти ҷиддӣ дорад. нишонзани беҳтарини Лигаи Якум Абдуфатоҳ Худоидодзодаро эътироф мекунем, чун ин бозингар дар мавсим 24 гол ба самар расонид. Диловаршоҳ Ғаниев бозигари дастаи Регар бошад, бо 21 хол бо мавқеи дуюми рӯйхат мавсимро ҷамъбаст кард. Налер Шарипов аз Пахтакор 20 гол дорад ва бозигари дастаи Равшани Зафаробод Бахтиёр Зарипов 18 голу дигарон баъди ӯ меистанд. ин мавсими имсолаи Лигаи Якуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол буд. соли оянда вомехӯрем. хайр.